ҳар яке мо чизҳое дорем ки бо он боварӣ дорем, орзуҳое ки мехоҳем амалӣ кунем, мушкилотҳое ки умед дорем ҳал кунем. Шояд ин оилаи вайроншударо барқарор кунем, вазни зиёдатиро гум кунем, аз одатҳои бад даст кашем, бизнеси худро оғоз кунем. Вале баъзан баъди оне ки муддате мегузарад, моҳ аз моҳ, сол аз сол, мо тағйиротеро намебинем. Бисёр осон аст дастҳоро поён намуданд ва гуфтанд: ин ҳеҷ гоҳ рӯҳ намедиҳад, ин ҳеҷ гоҳ беҳтар намешавад, ман бояд бо ин розӣ шавам. Ҳамаи мо аз дард мегузарем, аз нокомиҳо, аз талаффот. Дард ин ҷузви ҷудошавандаи ҳаёти мост. Бисёр осон дастҳоро поён намуданд ва гуфтанд: чаро ин маҳз бо ман рӯх дод. баъзе чизҳоро мо менигарем ва намефаҳмем чаро ин гуна аст. муҳим бояд донист ки дар ин ҳолат чӣ бояд кард. дард моро тағйир медиҳад. ҳолати дардноке ки бо ту маъқул нест, дар ту чизе бунёд мекунад ки ин ба ту лозим аст ва дар охир ин ҳам мегузарад. ту аз уҳдаи ин ҳам мебароӣ, аммо аллакай ту дигар мешавӣ. дар ин ҳолат эвазбине ки ту бо худ меистӣ ва бо дард меҷангӣ. ин шояд ба ту маъқул набошад. дард туро чӣ гуна тағйир медиҳад, аз ту вобастагӣ аст. ё ту ғазабнок мешавӣ, ё ту беҳтарин мешавӣ. душманон танҳо интизоранд ки ту таслим мешавӣ, гӯё ки ту зеро чизеро наметавонӣ. аммо ту ба онҳо бовар накун. орзуҳоятро аз хотир набарор. ҳар вақте ки ту дар бораи орзуҳоят фикр мекунӣ, он гуна аст ки ту онро аз ифлосӣ пок мекунӣ. ин вақти туст, ин имконияти туст. тасро як тараф бигзор ва бигӯ: ман боварӣ дорам, имсол соли ман аст, имсол ман беҳтарин мешавам ва ба тамоми мақсадҳоям мерасам, барои он ки ман боварӣ дорам ва ман метавонам. ба худ бовар кун, ту низ метавонӣ. ҳамаш хуб мешавад.